муаррифии фарҳангу ҳунарҳои мардумӣ яке аз самтҳои асосии ҳар қавму миллат арзёбӣ гардида, ҳукумату давлати Тоҷикистон ба ин нукта таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. Дар шаҳри Санкт-Петербург маркази фарҳангии халқҳои шарқ таъсис гардидааст, ки яке аз самтҳои асосии фаъолияти он аз шинос кардани фарҳанги халқи тоҷик ба мардуми шаҳри Санкт-Петербург иборат аст. муддатҳост ки маркази фарҳангии халқҳои шарқ дар шаҳри Санкт-Петербург федератсияи Росия фаъолият дорад. мақсади асосии марказ муаррифии фарҳанги мардуми тоҷик ва халқи федератсияи Русия аст. Центр был создан учредителями. Марказ бо ташаббуси консули фахрии Тоҷикистон ва ҷамъиятҳои тоҷикони шаҳри Санкт-Петербург кушода шуд. Ин марказ дар самти муаррифии фарҳанги халқи тоҷик дар вилояти Ленингради Федератсияи Россия ва ҳалли баъзе мушкилиҳои муҳоҷирони тоҷик кору фаъолият дорад. мутаассифона баъзан ба мушоҳида мерасад, ки муҳоҷирон ба мушкилоте рӯбарӯ мегарданд. Агар яке дар самти ҳаққи пардохти музди меҳнат бошад, дигаре дар самти ҳуҷҷатгузориву ҷиҳати ҳуқуқии муҳоҷирон ба мушоҳида мерасад. маркази фарҳангии халқҳои шарқ дар шаҳри Санкт-Петербург на танҳо ба шаҳрвандони Тоҷикистон, балки ба тамоми муҳоҷирони кишварҳои шарқ низ хизмат мерасонад. ҳамзамон яке аз вазифаҳои асосии ин марказ дар гузарондани чорабиниҳои фарҳангӣ, конферансҳо ва ҳамоишҳо дониста шуда, ба нависандагону шоирон мусоидат мекунад, то онҳо дар роҳи эҷод муваффақ гарданд. Фонд помогает писателям. маркази фарҳангии шарқи шаҳри Санкт-Петербург дар ҳамаи чорабиниҳое ки аз тарафи маъмурияти шаҳр ба нақша гирифта мешавад, доимо бо мақсади фарҳанги тоҷикро нишон додан дар арзаи роҳбарияти ин шаҳр номерои консертӣ 5-6 номерои консертӣ доимо аллакай пешниҳод мекунанд. бо ин ҳаракатҳо онҳо аллакай ҷои худашонро ишғол кардагӣ ҳастанд ва ҷиҳати ба тамошобини рус ва дигар миллатҳое ки дар инҷа маскан гирифтагианд ҷиҳати фарҳангиро мерасонанд. нақши маркази фарҳангии халқҳои шарқ дар гузарондани чорабиниҳои фарҳангӣ низ назаррас аст. ба гуфти масъулини соҳа, баргузории чорабиниҳо дар шинос кардани ҳунарҳои халқӣ нақши босазо дошта, метавонад ба иштирокчиён ғизою маънавӣ бахшад. ба маркази фарҳангии халқҳои шарқ ҷавонони фаъол низ ҷалб мегарданду ба онҳо ҳам ҳунарҳои мардумии шарқ ва ҳам анъанаҳои халқӣ омӯзонида мешавад. донистани ҳунарҳои халқиятҳои шарқ барои сокинони шаҳри Санкт-Петербург ҷолиб дониста мешавад. аз ин сабаб таваҷҷӯҳи онҳо нисбат ба фарҳанги мардуми шарқ, махсусан тоҷикон, зиёд аст. ҷавонон ин худ ояндаи миллати мо ҳастанд. ҷавонон ин онҳое ҳастанд, ки дар оянда давлати моро, тоҷикистони моро ба як соҳаи муайян метавонанд оварда расонанд. аз ҳамин сабаб мо дар шаҳри Санкт-Петербург, новобаста аз оне ки мо масалан дар давлати худ қарор надорем, дар давлати дигар қарор дорем, мо кӯшиш мекунем ки ҷавонони тоҷикеро ки дар ҳамин ҷо қарор доранд, ҷавонони тоҷикеро ки масалан ба шаҳри Санкт-Петербург ё ки барои илм омӯхтан ё ки барои кору фаъолият кардан омадаанд, мо мехоҳем ки бо онҳо ҳамкорӣ кунем, ҳамаи онҳоро дар як равияи муайян дарорем. мо мехоҳем ки бо ҷавонони тоҷике ки масалан дар шаҳри Санкт-Петербург қарор доранд, бо ҳамаи онҳо ҳамкорӣ кунем ва ин ҷавононро таҳти назорати худ дарорем. ғайр аз ин, аз байни ҳамаи қадар ҷавонони тоҷике ки масалан дар шаҳри Санкт-Петербург қарор доранд, мо аз байни онҳо аз ҳама лаёқатмандҳояшро, аз ҳама онҳое ки масалан ҳам дар соҳаи илм ё ки дар соҳаи кору фаъолият ягон ҷодаи муайян омада расидаанд, ин одамони ҷавонони лаёқатмандро ҷудо кардан мегирему бо онҳо бошад ҳамкории ҷиддӣ мегузаронем. маркази фарҳангии халқҳои шарқ на танҳо дар самти муаррифии фарҳанги халқи тоҷик ва халқиятҳои дигари кишварҳои шарқ, балки дар ҳалли мушкилиҳои муҳоҷирон низ саҳм мегузорад. пардохт накардани музди меҳнат, поймол гардидани ҳуқуқҳо ва ҳуҷҷатгузории қалбакӣ мушкилиҳоест, ки муҳоҷиронро нигарон мекунад. вале агар шахс дақиқкору нуктасанҷ бошад, ин гуна мушкилиҳо ӯро таҳдид намекунад, назар доранд коршиносони соҳа. дар баробари муаррифии фарҳанги анъанаҳои мардуми мо инчунин ба ҳал кардани мушкилиҳои муҳоҷирон фаъолият мекунем. ҳар як муҳоҷире ки ба маркази фарҳангии халқҳои шарқ муроҷиат мекунад, мувофиқ ба имконият дар бартараф кардани мушкилиҳои онҳо саҳми худро мегузорад. Теперь, кто собирается ехать в Санкт-Петербург,
Нет необходимости искать каких-то посредников. акнун касе ки тасмим дорад то ба шаҳри санкт петербург биёяд ё ба суоли зарурии худ посух ҷӯяд, ӯро зарур нест то ба ҳар гуна шахс муроҷиат намояд. яъне ин ҷо истифодаи миёнараб лозим нест. танҳо зарур аст ба маркази фарҳангии халқҳои шарқ муроҷиат намуд ё тариқи сомонаи таъсис гардида ба мо дар тамос шуд. ба муроҷиаткунандагон барои ба қайдгирӣ дар хадамоти муҳоҷират ва кору зиндагӣ дар шаҳри санкт петербург саҳм мегузорем. инчунин барои шахсоне ки хоҳиши таҳсилу гирифтани ихтисосро дар шаҳри санкт петербург доранд имкон дорем мусоидат намоем, зеро бо соҳаи маориф низ ҳамкории зич дорем. ҳамзамон маркази мо дӯстдорони суруду мусиқӣ, ҳунарҳои шарқ ва бозиҳои варзиширо ҷалб менамояд. мо ҳоло дар шаҳри санкт петербург чандин чорабиниҳоро доир намудаем ки ҳамагӣ баҳри шинос кардани фарҳанги тоҷик равона гардида буд ва дар оянда низ нақша дорем бахшида ба санаъҳои таърихии чорабиниҳои дигарро низ баргузор намоем. намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Шимолу Ғарб дар якҷоягӣ бо ташкилоту ҷамъиятҳои муқимии Тоҷикистон ки бо номи Аҷам, халқиятҳои Помир, Сомониён ва маркази фарҳангии Шарқ бисёр силсила чорабиниҳоро бо ҳам мегузаронем ки бахшида ба ҷашнгирии Иди Наврӯз мо аллакай тӯли 7 шабона рӯз мо аллакай ин ҷашни байналмилалиро дар минтақаи шаҳри Санкт Петербург ва вилояти Ленинград мо қайд гирифта будем. мо бо ҷамъиятҳои болозикр якчанд силсила чорабиниҳои фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар минтақаи шаҳри Санкт Петербург мо гузарондем ки бо ин ҳаракатҳо мо ба аҳли ҷомеаи шаҳри Санкт Петербург ҷиҳати фарҳанги миллати кӯҳанбунёди тоҷикро ба онҳо расондаем. акнун дар оянда низ тибқи нақшаҳои таррезӣ гардида тасмим аст дар самти муаррифии фарҳангу ҳунарҳои халқӣ чандин чорабиниҳои дигар низ доир гарданд. баргузории ин гуна чорабиниҳо агар аз як ҷониб ба муаррифии фарҳанги мардуми тоҷик таъсир расонад, аз ҷониби дигар он метавонад заминаҳои мусоидеро баҳри боз ҳам хубтар пайдо кардани мавқеъи миёни халқиятҳои дигари ҷаҳон фароҳам орад.